салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, чизи чигунае ки мо дидем Израил нападат кард дар Эрон, ин ҳаминҷа кадрош тофтестай. Мак телевизор дамоно буту мақсад авторски права ягон чи нашава. Барои ҳамин каналда обуна шавем, подписатсия кунем. Телеграм канала мемонам, ҳамаи чизое ки мебинед новостиҳои дар Телеграм, ҳама чизош навистагие, подписатагиам дар Телеграм каналам тамошо кун, онҷа ссилкаш мондагие. Бидро биро уҷа бин, бо беҳтар ва хубтар мешава. Хоб, Америка ба ҳамаи мо маълумае ки чигунае ки ҳамаш кори Америкаи дасти Америкаи гуфту гапо меброя мезана. Мисол ин ҳози Эрона мисол ғазара задан, ина мисол буд кадан ака ҳози бо Эронда часпидан, Эрона нападат кадан, ядерни чизоша задан. Телеграм да мо гуфтестам, бидро дар Телеграм мебинишон ҳамаша гуфту гапо. Ана акози ма якда суханои хума гуфтани ҳастам. Барои ҳамин прешишим сухан кардан кадом идея ки мисол ин бародарам зангирай ҳама как изо мекаша гардана. Бародари азиз, чанд сол шид бародар гаймарти? 1 сол. 1 сол шид. Марҳамат. результат ҳаст? Бале. Лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ. Бародари азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сахтаниш кунед, роиш кунед. ҳама ин бародаро алҳамдулиллоҳ пеши мо лечени гаймарид омадагиянд. Бародаро апа харо муроҷиат кунед. Ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарид чиай? Якум пешонӣ дар мекунанд, дуюм чишмо дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ хинай, ичорум тез гириб мешавад. бародари азиз, кадомое ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе шланг, бе азоб. просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. метавонед ки бародаро апаухаро муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизмати шумоем. албатта хубай. ва авиакас агар дар кортон боша, билетҳо, чиптои ҳавопаймоиам метавонед ай Муҳаммадҷон бародармон муроҷиат кунед. сразу мақсад бинависаш, паспортро ки мобайни 10 дақиқада пур мекунам, мегиратон билетатона. хоб, ака нигоҳ када ҳоз як чизае ки бародари азиз, Россия дар Украина нападат кард, дар рав иро гирифтан, Россияро виноват бировардан. гуфтан ки ана Россия ихел, Россия ухел чи ба и нападат кард, чи ба ихе кор кард. Чи ба Америка мисол Израил ғазара мезана, ягон каси чи намега. 50,000 одамо мезана, гум мекуна, мекша, ягон кас дар намекшоя. Чи ба мисол Америка мехеза ки Израил Эронро мезана, ҳеҷ кай чи намега. иҷа ягон кас гап намезана, ягон чи нест. Чи ба ки я Россия Украина зад тамом хестан, дигар Россияра ҳама санксия када, гуфту гапо чи гапо ё куненда мисол Россияро мисол санксия кадан барои як нами Украина задан. Чи ба нисбати ё ҳеҷ кай чи намега. ин ак ҷангшон сар шид, ак шапошап сар шид. Чи новости ки меброяд, аввал Телеграм канали мада медрояд. бозам мегум, кадомид агар мисол мефурад тезбини мисоли хабарора чизоро бифаҳмӣ, Телеграма мисол закрепит кардагем дар чи комментария описания тамошо кунед, мебинед гуфту гапо. бидроен уҷа гуфту гапо свежи новостиҳои шаб меброяд, дидан мегирем. хай чӣ мегем? Аллоҳ лаънат кунад Израила пахти сешавохи пад ё ами мусулмонро аввал бад медидан, то ҳозира бад мебинанд. мона коршона да ҳақ мекунанд. инҳо ака намедонам ба ин корошон чӣ мехоҳанд. гуфту гапо ҳатто ай дуруи худи ҳамун Эрон ҷанга сар кардан задан ба ядерни объектҳоша. гуфту гапо масад меган ҳамун организация чизи разведкаи ана Израилай худи дар ҳамун Эрон дар дуруш тактически кор кардесай. бинен хай чӣ мегем шумо? бу фикротро бинависен. мақсад ака аввалаш ку ҷанг нашава. ҷанг ҳеҷ хубӣ надора. ҷанг як касратӣ дора, як қашоқӣ меёра, ақиб мезана давлат. гуфту гапо мерава чанд соло қашоқ меша давлат. ӯ сешаро меги ӯ дар ким ки ҷое хеле беспилотникоро ҳуй метара ҳуй мекуна. гуфту гапо через Израил меоя задан мегира ҷора ҳамаро ҷазир мекунам. гуфту гапо чанд сол дига давлат қафо мезана. ҷанг хуб нест бародари азиз. барои ҳамин Аллоҳ дуо кунед ки ҷанг нашава. ҷанг хуб нест, бовар кунед. Аллоҳ ҳамамона ҳидоят куна. новости мисол ҳамин чиз ҳамин буд ки мисол агар намедонам мумкин дар дигар ҷо ҳам дида бошем ки мисол ҷанг сар шид, бояд бурига гуфтам видео кунам гап занам ки агар яке мисол шумо надонен, намедонистем, Телеграмда бидроен иншааллоҳ хабарҳои свежи дар онҷо меброяд, тамошо кунед. Аллоҳ ҳифзтон кунад бародари азиз. то видеои оянда не ки ман пага видео дорам нисбати ана бобои қанд. ма як чандин сураҳои оятҳои қуръониро иншааллоҳ ҳадисҳои пайғамбарро барои падару модараш видео кадай мисол норозӣ кадай ма видео мекунам, меброрам. гапои намҷа сураташам хеле меброям. ма ҳамаша гап мезанам. пага иншааллоҳ дар видеои оянда. боқӣ дар амони Аллоҳ. салому алайкум.